зан кист? ӯ ҳамонест, ки агар гиёҳе офарида мешуд, гул буд, агар паррандае офарида мешуд, товус буд, агар ҳайвоне офарида мешуд, оҳу буд. аммо ӯ инсон офарида шуд, дӯст, ҳамсар, бузургтарин неъмати ҳастии рӯи замин. агар зан чизи боҳашамате намебуд, худованд ӯро ҳурре дар биҳишташ намегардонид. агар офариниши бузурге намебуд, паёмбараш биҳишто зери пои ӯ қарор намедод. ӯ ҳамон касест, ки бо додани гули хушнуд ва бо шунидани сухани хуш лабханд мезанад. туфаташ дарозае барои биҳишти падарон аст. сипас ӯ ҷавонест, ки дини ҳамсарро пурра мекунад. сипас модарест, ки ҷаннат зери пои ӯст. ӯ китобест, ки бобҳояш меҳр, муҳаббат ва меҳрубонист. ӯ маркази меҳр ва мазҳари ишқ аст. зебост нахост. ӯ сипас гӯд, аҷаб офаринеше аст, чун хушҳол аст, гирья мекунад ва вақте ки асабонӣ аст, механдад. ӯст, ки бо оғӯш гирифтанаш дили шикастаро илтиём ва бо бусиданаш дарди тифлро даво мебахшад. унвони беҳамтоиро барояш интихоб мекунад. зан зебои нотакрор. ин фақат ва фақат қудрати аллоҳи ягона аст. дӯстонам, ба қадри модарон ва ҳамсарони худ бирасед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.